яке аз бузургтарин хатогиҳои уммат ин аст ки саҳобагонро на ҳамчун мардуми оддӣ, балки ҳамчун қаҳрамонони афсонавӣ тасаввур мекунанд. агар ба зиндагии ғарб нигарем, мебинем ки онҳо пур аз қаҳрамонони афсонавӣ аст. албатта нақши саноати филм ки василаи муносибтарин дар идоракунии тафаккури мардум аст, дар ин соҳа бузург аст. кӯдакон орзу мекунанд ки ба онҳо нигоҳ кунанд, мехоҳанд бо онҳо бошанд, гарчанде ки онҳо қаҳрамонони бофтаанд. ин ба монанди пур кардани ақли инсон бо чормағзҳои пуч аст. албатта ин гуна корҳо дар ҷомеаи ғарб ба ҳадафи маълум асос ёфтаанд. мутаассифона чунин корҳо дар кишварҳои мо низ анҷом дода мешавад. дар ҳоле ки қаҳрамонон дар ғарб аслан бофта шудаанд, фикр карда мешавад ки қаҳрамонони аслии мо ба қаҳрамонони сохтаи афсонавӣ табдил дода шаванд. биёед дар бораи ин фикр кунем. саҳобагон дар эътиқод бо ислом ва татбиқи шариати он дар ҳаёти худ садоқати қаҳрамонона нишон доданд. қаҳрамоние ки дар ин ҷо гуфта мешавад, он гуна нест ки ба маънои муосири пуфак истифода мешавад. баръакс, онҳо қаҳрамонони воқеӣ буданд ва ҳатто аз онҳо офаридгор паёме дод ки аз онҳо хушнуд буд. бале онҳо то рӯзи қиёмат барои мусалмонон ибрат мешаванд. пас таваҷҷӯҳ кунед, саҳобагон, аллоҳ аз онҳо розӣ бод, афсонавӣ нестанд. онҳо қаҳрамонони ҳақиқӣ мебошанд. онҳо бояд ба маънои дуруст фаҳмида шавад. ба онҳо набояд ҳамчун қаҳрамонони бофтаи дур аз инсонпарварӣ нигоҳ карда шавад ки онҳоро дар ягон соҳа пайравӣ кардан мумкин нест. онҳо одамони оҷиз ва камбизоат буданд. онҳо низ гумроҳ мешуданд, хато мекарданд, вақте ки ҳақиқатро меёфтанд, тавба мекарданд ва дар ин ҳақиқат устувор мемонданд. пас имони онҳо аз дунё болотар меистод ва ба аллоҳ ва расулаш салаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳар кор итоат мекарданд. дар воқеъ ин корест ки на танҳо аз саҳобагон, аллоҳ аз онҳо розӣ бод, балки аз ҳамаи муъминон талаб карда мешавад. яъне саҳобагон кореро ки аз ҳамаи мусалмонон талаб карда мешуд, иҷро карданд. фақат онҳо он корҳоро самимона мекарданд, яъне онҳо ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳӣ ба аллоҳ ва расулаш итоат мекарданд. агар мо ин қаҳрамононро ҳамчун қаҳрамонони бофтаи ғарб дарк кунем, пас аз онҳоро пайравӣ кардан маънои худро гум мекунад. яъне дар он ҳолат мо ба онҳо пайравӣ карда наметавонем, зеро қаҳрамонони бофта инсон нестанд. аз ин рӯ мо бояд ба саҳобагон ҳамчун одамони воқеӣ назар кунем, ҳамон тавре ки онҳо бар нафси худ ғолиб омадаанд ва мо бояд ба нафси худ ҳамчун ғуломоне назар кунем ки бо камбудиҳояшон нафси худро мағлуб кардаанд, яъне инсони воқеӣ ки ризогии аллоҳро ба даст овардааст. онҳо бофтаҳои дастнорас нестанд, балки қаҳрамонони пешсафанд ки барои ба даст овардани он саъй карданд.